قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان يلي جواني ميلت قلبي والهان عمقام الهرر السلطان. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Имрӯз ҳамроҳи шумоён як салати, яъне хӯриши осонак тайёр мекунем. Барои ин ба мо лозим аст зелёный горох як банка, красный фасоль, кукуруза, се дона кирешки ёки сухарики, тухми оттӣ карда зербондашудагӣ, реза майда дароз карда реза мекунем, пиёз як дона ва майонез. Бо майонез заправка мекунем. Боварӣ дорам, ин салат беҳад осон ва барои ҳар яки шумоён писанд меояд. Баъзеҳо мегӯянд салати студенческий. Ҳамин хел карда омехта мекунем назакак. Агар хоҳед, шумо метавонед зеленам ҳамроҳ кунед. Ман зелена будам ва ҳамроҳ накардам. Беҳад ба мазза мешавад. Бар ҳамаи шумоён иштиҳои соф. Дар ин ҷо барои супамоя ширбиринҷ омода кардам. Ман ширбиринҷа суюқаша нағз мебинам. Аввал камтар об рехта, намак андохта меҷӯшонам, то ки ба мазза шавад, ва баъд шир андохта, пеш аз кашидан шакар меандозам ва рӯяш ба инҷо сливочное масло илова кардам. Ҳатто хуштомонам мегуфтанд, ки ширбиринҷи шумо пухтагӣ ба мазза мешавад гуфта. Секреташ ҳамин, ки ман камтар обба намак андохта мепазам биринҷро. Ана ҳам хеле беҳад бомазза омад. А инҷо бошад, ман питсаи пеперони пухтагӣ будам. Тесташа борика тунук карда, фақат колбасои сир, кетчупу майонез молдам. Ҳамин. Дар ин ҷо ман барои писарам анҷом сару либоси зимистона харидам. Перчаткиш набуд. Шими ғафз, кавш дар ин ҷо гирифтам. Аз детский мир аксия ки будааст. Пешаш резина, нағз, маҳка, сахт как будааст. Тагошам намеғеҷад. Ин пешаш барои тар шуданам борон ё барф намегузарад. Ин перчатка инҷаш ба замокаш ҳаст. Пул мондаям мешавад. Ман ҳамина маъқул кард, худаш писарам. Ман ҳар дафъ пеш аз ягон либос харидан мепурсам аввал тува маъқул мегуфта. Фикраша мегирам. Агар ман ин маъқул кардагиши ман ба маъқул набошад, ҳатман ягон ваишу минусашо мегӯям. Ин намешавад, ман инаш вай ҳамин хеле кардам. Ман инҷа шими ғафз гирифтам, как раз қадошам нағз буд ва береча астаги так пошак муга астаги шимаш пӯштам ба аллакай худаш. Ана ҳамин буд блоги мо имрӯзаи мо. Умедворам, ба шумоён писандатон омад. Ба ҳамаатон ташаккури зиёд, ки моро фақат тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед. Худо нигаҳбони ҳар яку шумо бошад. Худ дӯстони азиз, моро пайгирӣ намоед. Ҳатман обуна шуданро аз хотир набароред. Хайр.